Assalomu alaykum, vaqtli Sherbachoi kanali moshini arzon va oxir boz ҳастанд. Лайкро фаромӯш накунед. Дар навори муза фурӯши Mercedes Benz мо дархост мекардем мошини молодёжни шумо пешниҳод кардем солҳои 96 машина асрас арзон мотораш бародаро барш мо пешниҳод мекардем. Коробка передача фақат тюнинган арзон накунед. Навора то охир шудра кунед бародаро маҳдур дар арзон боз мондагай. Бар як шумо мақсад сомон нашон кидади 10000 рубли мешавад. Мошини молодёжни мо барш бародаро созай ва лайкро аз як небаро халос нашавед. мурад надорад гап состоянияша боз хайр мекунам бародаро хубай. рақамош дар экрани шумо маълумоти муфассалтар агар хоҳед дастрас кардан дар тамошен бародаро занг занед чақчақ кунед маълумоти бештар дарёфт кунед. дӯстон дастгирия фаромӯш накунед қадрдонӣ кунед меҳнатҳои моро. танҳо аз шумо як лайк монда агар меҳмон бошед дӯстон метавонед дар канали мо обуна шавед. фикротона дар зери комментария нависед. бачаҳо Opel Astra F дар кузов хеҷбек инчунин ин мошинам бисёртар дархост мекунед. шумо соли 92 май авио моторш 1.6 бародаро 92 май ки полностью 96 кадаге бензин газа коробка передачаш механика машина дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар ноҳияи 8 вилояти Сода бародаро 18000 сомонӣ нарша мега ки 116000 рубли рус мешавад. состояние мошин беҳтарине бародаро на ходовое рабочее состояние да. рақамош дар рӯи экрани шумо агар хоҳед бо соҳиби мошинам суҳбат кунед занг занед чақчақ кунед бародаро маълумоти бештар аз худашон дастрас намоед. дӯстон бар шумо пешниҳод мекунем мошини молодёжни советския ВАЗ-2114 раки соли бароши соли 2004 май авио моторш боша 1.5 сучугориш бензин газ. коробка передача мошин механик мебошад. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин қарор дорад дар пойтахт шаҳри Душанбе да 15000 сомонӣ нарша мега ки 97000 рубли рус мешавад. ва соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. наваки мотор кадаге ҳуҷҷатош ҳамаш 5 моҳан ягон камбуд надорад. фавран фурӯхта мешавад. пул лозимаи соҳиби мошин да. рақамош дар экрани шумо бародаро занг занед боз муомила кунед. бародарои қадрдони ман лайкҳоро фаромӯш накунед. ҳатман ҳар яки шумо лайкҳоро зер кунед. шахсони меҳмонед метавонед обуна шавед. Sherbachoi тайдига хеҷбекчара бари шумо пешниҳод мекунам. соли 1995 ра авио моторш боша 1.6 сучугориш бензин газ. коробка передачаш механика мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. ва мошин қарор дорад бародаро дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи 13000 сомонӣ нарша мега ки 84000 рубли рус мешавад бародаро. ва фикрам бисёри шумо ҳам аҳамият додаги нестед. ин мошин дарай бародаро аз ҳамин сабаб арзонтара. состояние мошин хубай бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо. касе да интересния бародаро занг занед бо савдоам карда мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат намоед. ва дӯстон дар зери комментария нависед шумо пай бурден дара бидани ҳамин мошинро ё не. ана Sherbachoi мошин навбати 07 беҳад хуб соли бароши соли 2007 мошин просто бомбай бародаро. авио моторш 1.7 сучугориш бензини хӯрия. коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дӯстон қарор дорад дар пойтахт шаҳри Душанбе 30000 сомонӣ нарша мега ки бо савдо карда мешавад. агар харидор бошед 194000 рубли рус мешавад. ба қарбиёзира бародаро полни мошин тюнингават карга ҳама ҷош молодёжни карга губкават карга 8 моҳ ҳуҷҷат 10 моҳ танировка дорад. мошин хулоси гап ягон камбудӣ надорад. харидор бошем бародаро занг занед муроҷиат кунед маълумоти бештара дарёфт кунед. любителои 07 марҳамат тамошо кунед. метавонед занг занед бо савдо карда мешавад. ва бародаро лайкҳоро ба хотири 07 ҳатман зер кунед. Sherbachoi тайдига мошини молодёжниро бар шумо пешниҳод мекунем. ишам молодёжни каги тюнингават каги мошини ВАЗ-2101 ки соли 1985 авио моторш 1.5 бачаҳо сучугориш бензин ҳам газа. коробкаш механик мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин дар ноҳияи Ҷаббор Расулов 17000 сомониш мега ки савдо карда мешавад. бо 110000 рубли рус мешавад бародаро. ва бародаро мошин полностью навороту хати таъмина полностью молодёжни кадаги мошинам беҳад пули бисёр расход кадаги дар ин мошин бародаро аз пули худашда бисёртар. рақамош дар рӯи экрани шумо. марҳамат бародаро муроҷиат кунед. каси да махбулай метавонед ҳамсуҳбат шавед хати соҳиби мошин.
چرا بچه ها باید دیگه 07 برش ما پیشنهاد میکنیم با نرخ دسترس سال سالی 10006 باشه ابی موتورش 1.6 سوشواریش بنزینی خوری коробкаш механик ماشین در حالت خوبی تکنیک قرار داره ماشین قرار داره در شهر هیستوری بوستونی 13000 сомони нарша гуфтесаки 84000 рубли русум мешава бародаро ҳолати мошин хуб мебоша хаддавоёш балонош садагӣ пусидагӣ мошин надора ахамош дар экрани шумо бародаро 07 хар бошен занг занен қатиш чақчақ кунен ҳамсӯҳбат чен бародаро ноумед бар намегарден мошина равен бинен бачаҳо 014 бариш мо пешниҳод мекунам дар зери комментария навори ирӯза нависа буден соли соли 10005 машина биё моторош 1.6 сӯшвориш ҳам бензин ҳам газ коробкаш механик мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора мошин дар шаҳри ваҳдат нархш қимат нест нархш 10000 сомона 64000 рубли русӣ мешава бародаро ба фикри шумо қимате арзон нависен бародаро аз соҳиби мошин қайд карда ки состояние мошин хуба 1 сола ҳуҷҷат дорам ахамош дар экрани шумо метавонед муроҷиат кунед дар тамос шуед чақчақ кунед бародаро маълумоти муфассалтара аз худашон боз дастрас намоед аз 2199 бародаро мошини навбатӣ мошин советский соли 2003 абиёмош 1.6 сӯшвориш бензини холи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад ва ин мошина бародаро қарор дорад дар пойтахт яъне шаҳри душанбеда 5000 сомониш гуфтеса нархи арзонак 12000 рубли русӣ мешавад соҳиби мошин қайд карда бародаро ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад 7 моҳ ҳуҷҷат дорад танҳо хоҳиш карда ки харидоро занг занед фавран пул лозима состояние мошин аҷоиботе ба ҳамин сабаб фурӯхтесаш рақамош дар экрани шумо метавонед занг занед дӯстон шахсоне ки лайк мондагӣ нестен чаро лайкҳоро намонед ҳатман лайкҳото намонед агар обуна нашида бошед метавонед обуна шавед дар канали мо бояд дигар бародарон 099 бариш мо пешниҳод мекунем соли соли 1999 шам абиёмош якнима сӯшвориш бензин газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад ва ин мошинам қарор дорад дар шаҳри душанбе 6000 сомони химо гуфтесаш ки ба қирби рубли русӣ 38000 мешавад бародаро афсус бародаро ман гуфтага ки соҳиби мошин состоянияш хуба дигар маълумоти пурра додагӣ неста рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед метавонед муроҷиат кунед имо ватсап ё ки занг занед маълумоти бештар аз худашон дарёфт намоед бачаҳо лада приора бариш мо пешниҳод мекунам соли 2007 машина абиё моторош 1.6 сӯшвориш бензини холи коробка передачаи мошин механика мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад мошин қарор дорад дӯстон дар шаҳри душанбе 21000 сомони нарша гуфтесак 136000 рубли рус мешавад мошина состоянияш хубай моторш ҳадавоёш созам балоношам ҳолаташ хубай бародаро ҳуҷҷатош ба наздики 1-2 рӯзада тамом мешавад рақамош дар экрани шумо касе да махулай касе приорахаре бародаро занг занен маълумоти бештар аз худашон дарёфт намоед рақамош дар экрани шумо ҳаст машер бачаҳо дар ин ҷамъ навори мо ба поён мерасад касоне ки дар канали мо меҳмон буден чаро обуна нашавед ҳатман обуна шавед бародаро лайкҳоро фаромӯш накунед монем мо кӯшиш мекунем навораи нав ба нав баҳри шумо пешниҳод кунем зинда ва сарбаланд бошем бародаро хайр то навори оянда